Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза нархҳои гови ҷӯшову гови биғизам бародаро. Ҳатман видеонаҳоро то охир тамошо кунед. Дастгирии худро фаромӯш накунед. Дар видео лайка биҷиқи бародарам, лайки бепла биҷиқию дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. И говмолбозор ай ноҳияи ай Калхусобод ай бародаро, говмолбозори Калхусобод ай. Ҳазор раҳмат барои ҳамаи дастгириётон. Худо нигаҳбонтон боша. Агар битонем видеоро я падилитсия кунед. Фаромӯш накунед видеоро то охир тамошо кунед. Худо нигаҳбонтон бародарои азиз. Гови ҷӯшои 14000 чанд гуфти ака? 14350 сомонӣ нав харидагишай. 10 литр шир дорад я рӯз. Гусалаш ғануҷинакай 14350 сом харидагишай. 10 литр шир дорад бародаро. На бародаро ғаноҷини биғиз 18000 сомониш мега. 18000 сомониш мега. Бозорда 15-16 кайсан надудайс асташ. 8 моҳа биғиз ай. 18000 сомониш мега. Чанд сом мега? 18. 18 та. Биғиз ай 8 моҳа бу. Гови зотиш меган. 18000 сомониш мега. Инаиша 10000 мега. Гови ёшаша 10000 сом. Салом алейкум. TikTok ракам. Блог гирая ака? Номи чие? Хази фурӯш. О, дизидаги. Гови ҷӯшои гусала. Ғаноҷина кая гусалаш? Ғаноҷинай. Пистунаш. Нархша чанд мегӯяд ака? 13000 сомониш мега. Бозор ягон нархш кара ака? 11 кайсан надудай састиш дақиқан. Якм гусалашай мега. Нархшаш 13000 сомонӣ мега. Бозор 11 ка додагиш нест. Якм гусалашай гуфти я? Якм гусалашай бародаро. Ина гусалашай меч хел фарбияк. Нишам гови ҷӯшои ин гусалаш. Иша чанд каяка нархша? 10000 бозор кайсан наша? Шумо чандш мегӯед? 13000 мега. Бозорда 10000 кан додагиш нест. Ишам якм гусалай. Иш 4 литр метя? Иш 4 литр шир метя дар рӯз бародаро. Гусалаш ғаноҷинакай. Навшидаги. И бафинам яфтайна, да яфтайнам тайё ая? Яфтайна гусалай. Гови ҷӯшоб 10 литр шир дар рӯз гаранти мега дора. Нархша 15000 сомонӣ мега. 15000 сом. 15000 сомониш мега. Нархша 15000 сомонӣ мега. Гусалаш. Гови ҷӯшоб гусалашай. Бу қачай гусалаша? Қачай. Нархша чанд гуфти ака? Нахоним? Нахонимш мега. Бозор чандш кард? 8200 кард бозора? 8200 бозор канҷ додагиш. Шир чанд қай дошта боша? 5-6 та дора. 5-6 литр шир дора. Гови ҷӯшоб. На гови шир дора. Ғаноҷинакай я гусалаш? Ғаноҷинакай 4-5 литр шир дора мега.
нақша پنجمه‌ها پرکیسه بگذاری. бо бағзая панҷмоҳаро панҷмоҳара пракайсас бағзай 15000 сомониш мега бозорда 11 чанд зи 11200 шкан дудагиш нест инам бародара бусалага каш мода ҳай гови ҷушо гови ҷушои гусалашай ба қача ая якум гусалашай ба қача чанд кай нақшака 8,500 میگم معامله داره. 8,500 сомон نمیتی همه 8,500 сомониш мега бу савдо мешай бозор ягон нархш кард 77 кадеса. бозорда 7700 бозор кайсаниш додагиш нест 3-4 литр шив дора 4 литр гарантия ака. Баргован 4 гаранти мега дора 4 литр гаранти мега дора якум гусалаш якум гусала. на бародаро гови ҷушой гусалашай якум гусалашай айра намедонам фарбия ба қача я ғноҷинакай бародаро нақша чанд гузяка 8,500 сомониш мега бозор ягон нақш кард бозорда 7700 ишкайсан додагиш нест шир чанд хай дошта бошака шир чанд хай дора 4 та мега дора бародаро гови ҷушо бародаро гови ҷушои гусалашай номаълум мега ё сеюмшай ё чорумаш ғноҷинай гусалаш ғноҷинай гови ҷушо 12 чанд гуфти яка 12800 сомониш мега бозор ягон нарх кард бозор ягон нархш кард ка میتونی خیلی نمیتونی خواهد نمیرسه чанд мегу бисала тоқаша نمیتونی نه بزرگ سیویم کرده ایستم бозордон гусала тоқаша 3,500 кардайса зотӣ мегам çok dاره این سالای ишам гови ҷушо ай бегусала иша чанд гуфти акаҷон alınmaysın Arkadaşlar adamca. alınmaysın ва акаҷон иша чанд гуфти ver yaram şu an öz Abdul Garda mı? иша чанд гуфти 7300 мега иша иширметия ай гови бағаза Hadi panjuruz mu? 50 рӯз баъд мезоя бародаро ина 7300 сомонаш мегам